ассалому алейкум дӯстони азиз, созе назарин саломати хубай. боз ҳам 41 магазин омадагием. ҳамаи либосҳои туркӣ доранд кӯдакона, ҳамаша арзон кардагиам. марҳамат, хоҳишмандо биёен. бозори Корвон, тарафи Тилобозор, байни 11 12 дарвоза 41 магазин, ряди магазинҳои шишагӣ. ҳозир ворид мегардем. аллакай бори чандам шид ма иҷара шумода тавсия метиҳам. беҳад либосакҳои фасони туркӣ хушрӯ доранд. ина боз ҳам арзон кардан, боз ҳам аксия эълон кардан. духтаро марҳамат, метавонед биёен ай пеш тамошо кунен. ира бинен оқи интихоб хеле зиёдаи ҳам бачагона, ҳам духтарона, ҳама намуд меёбен. малюткаям ҳастай, размерои калонтарам ҳастай. хулас биёен ай пеш тамошо кунен, интихоб кунен. марҳамат, ина вариантҳои беҳтарин. доставкаям доранд. агар омада натонед, нависед, доставкатон мекунанд. духтаракҳои хушрӯ, ина магазини туркӣ омадагием. боз аксия сар кардагиан. марҳамат, нигоҳ кунед. тройкачои фасони 150-180 сомона 100 сомон шид. ина бинед чӣ хушрӯчаи и духтаришай. ҳозир ма бачагишам шумода нишон метиҳам. 100 сомон каседа дар корай. марҳамат, муроҷиат кунед, доставкатон мекунанд. ё ки биёен бозори Корвон, тарафи Тилобозор, байни 11-12 дарвоза 41 магазин. мана ҳамаи ҳамино туркӣ беҳад хушрӯча. бачагишам ҳаст, духтаришам ҳаст. 100 сомоне духтаро дидед чӣ арзон кардиан. ина успед кунен, барои тӯҳфа мегирен, барои фарзандотон мегирен. ай пеш бо идай метавонед омада харидорӣ кунен. аз аксия ҳатман истифода барен духтаро. тамошобинони азиз, ина боз ҳам аксия рафта истодаи дар магазини турко. нигоҳ кунед, анам хел брукои ҷинси туркира ҳам духтаронаш ҳастай, ҳам писаронаш аксия эълон кардиан 50 сомон бовар мекунен. муха хушрӯчаян 50 сомонӣ. духтаро доставкаям доранд. ина касе ки бо имконияти омадан надора, бинависен, доставкатон мекунанд. бозори Корвон, тарафи Тилобозор, 12 дарвоза, ряди магазинҳои шишагӣ. ира бинен духтаришаи 41 магазин, байни 11-12 мешава. ира бинен чӣ фасонча. ҳамаи ҳамино 50 сомонӣ шидагиай. размерошон аз 1 сола то чанд солаяй? то 13 солара размер ҳастай. ина ҷинсгир бошен бо нархи дастрас, ҷинси туркӣ. пас биёенан ами нуқтаи савдо. чӣ хеле гуфтум, агар омада наметонен духтарако, бинависен, доставкатон мекунанд. иҷада модел бисёр доранд. нигоҳ кунед, чанд модела иҷада. мана ҳамаи ҳамин аксия шидагиай 50 сомон. бачагиёшам ҳаст, духтариёшам ҳаст. чандта цвет доранд. диден, расветкошам расветкои хушрӯча. боз ҳам аксия тамошобинони азиз дар анамихе бо дикчои фасони турецкӣ. нигоҳ кунен, як дона агар гирен 20 сомонай туркиян. лекин агар сета гирен, сеташ 50 сомон. марҳамат, аксия беҳтарин. размеро аз ами навараждиён сар карда то 6 солара размер ҳастай. бинен чӣ хушрӯча. 20 сомон донада. чӣ хеле гуфтам, сета гирен 50 сомон сеташ. беҳад хушрӯ. доставкаям доранд. марҳамат, муроҷиат кунен, доставкатонам мекунанд. бозори Корвон, тарафи Тилобозор, байни 11-12 дарвоза 41 магазин, магазини турко. тамошобинони азиз, мана интихоби васеъ бодикча. иҷада бо ини хеле остинои ваям дорана. остинчаам ҳастай. мана иноям ҳама хеле 20 сомон ай тамошобинодона. сеташ 50 сомон агар сета гирен. хулас биёен, омада натонен, дар равакак шумода бурда мерасонанд. беҳад хушрӯай материалош, бароҳатай. мисол аллергия намекунад пӯсти кӯдак. мана ҳатман дархост кунен. таракҳои хушрӯ, айни замон қарор дорем дар магазини туркӣ. дӯстони азиз, ин амино коробко диден аксия шидагиай. ино оптовиш худаш 110 сом, 112 сомон оптовиш буд. ҳозир боша аксия эълон кардагиан турецки тоза 70 сомон. марҳамат, ина каседа дар корай метавонен бо нархҳои хуби хуб. ина ҳам духтаронаш ҳастай, ҳам писаронаш ҳастай. 70 сомон турецки оригинала харидорӣ кунен. мана нигоҳ кунен, нархош ҳамаш навистагиай. диден 112 сом, 118 сомон будай нархошон. ҳозир боша аксия кати шумода 70 сомон кардагиан. марҳамат, бинависен, доставкатон мекунанд. бозори Корвон, тарафи Тилобозор, байни 11-12 дарвоза. духтаро 41 магазин. омада натонен, хичон шумода доставка мекунанд. иҷада интихоб бисёр айра бинен чӣ хушрӯчай. ҳеччи намешавам, қа хушрӯай материалош. марҳамат, омада бо ай пеш интихоб кунен да. аҷоиботан. яна ҳам духтарида, ҳам бачагида.
و دخترکو یورا بینن خوش خوشروچاین مرحمت акция рафтест ҳамино 150 сомона анам хел ваян комплект коян акцияда 80 сомон шудаги турецки тоза марҳамат кутак бини мерен барои кутакои хитон мегирен варианти беҳад хушрӯ фасон иҷода бисёра нигоҳ кунед ҳамаи ҳамина турецки тозара дар магазини турко нархошона 80 сомон кардагиан успед кунен духтарако чӣ хеле гуфтум 150 сомона комплектоян ира бинен ишаишта хушрӯа ишаишта хушрӯ марҳамат ҳатман биёен агар омада натонен нависен доставкатон мекунан бозори Корвон тарафи Тилло бозор духтарако байни 11-ум 12-ум дарвоза мешава 41 магазин ина бачагишам ҳастай бачагиёшам бинен чихе фасончая диден комплекти хушрӯ ҳамаи чӣ дора 80 сомон шудаги духтаро мана успед кунен мана и моделора бинен охи фасонан мана иша бинен охи чихе хушрӯчай туфаям барен туфаи беҳтарин мисол кудаки хитондам гирен роҳат мекуна кудак бовар кунен ина аллергия мекуна кудака мисол пустча на дигарчи ҳамха хушрӯ ҳаво медроя беҳад фасонакай пижамора бинен духтаро иқа хушрӯчаян турецки тоза марҳамат акция эълон кардагиан 40 сомона 40 сомонам хо хушрӯвай брукошонкати ина бинен дар асветкош чихе фасонакай 40 сомон размерошон чихелай аз 1 сола то 3-4 солара мешава марҳамат биёен бозори Корвон тарафи Тилло бозор байни 11-ум 12-ум дарвоза 41 магазини турки духтаро мана варианти беҳтарини анамин либосакора бо нархи арзон шумо метавонед аз ин нуқтаи савдо пайдо кунен ҳама намуди либосошонда ҳози аксия рафта истодай успед кунен биёен омада натонен доставка мекунантона доран доставка و دخترکو ایره بیننی که خوشروچای مرحمت هم دخترانه هم پسرانه انم خیل پیژامه و بعد لباسکای کودکانه بینن نوراجدیانه یا تورецки تازه акция рафтестай нигоҳ кунед агар дона гирен 40 сомонай сета гирен сеташ 100 сомон мана акция рафтестай духтаро успед кунед магазини туркоя иҷа нигоҳ кунед ҳамаи ҳамино либосакои кудакона ҳеҷ намешам қасифаташ нағзай бо нархша намеген 40 сомонае двоика 40 сомони ки турецки тозаяй бозори Корвон тарафи Тилло бозор байни 11-ум 12-ум дарвозаяй духтаро 41 магазин ира биден чихе фасонай диден турецки тоза 40 сомон ина ягон ҷуда ҳам хеле нарх намеёбен комплекта фасониша диден барои ягон кудака хабаргирӣ мерен ку ваям зурай диден падарка мебарен турецки хушрӯшта мепӯшонанд беҳад фасонак 40 сомон сета гирен 100 сомон чӣ хеле ҳози суроғара пуррафа мондумтона духтаро метавонен биёен ай пеш бинен омада натонен нависен доставкатон мекунанд вариант хеле зиёдай нарх арзон ай духтаро биёен грандиозная акция рафтестай тамошобино аз акция қафо намонед нигоҳ кунед анам хеле наборои калони фасона 10 та чӣ дора марҳамат детски навараждиёни турецки 250 сомона 180 сомон шудагиам қохушруван ина марҳамат ҳам духтаронаш ҳам писаронаш ҳастай 180 сомон дар магазини турко акция рафтестай успед кунен биёен ишам 180 сомон 10 та дора баъд инчунин духтарако иҷода инам хеле наборои вай полотенца тапочки рабинено хич хушручан 150 сомон ин наборош махировонай мана 150 сомон бозори Корвон тарафи Тилло бозор байни 11-ум 12-ум дарвоза даян ряди магазинои шишагӣ 41 магазини турки гӯя нишон метиҳанд ина марҳамат инош 150 сомонӣ барои туҳфа мегирен барои фурӯш мегирен бо фурӯш дагирен бо биёен ай пеш арзонтон мекунанд духтаро ё ки барои фарзандои хитон ҳатман омада тамошо кунен борора интихоба ҳамаи чи арзон шудагиай турецки намхе либосакои фасон духтаракои хушрӯ хушхабар нигоҳ кунен терма сумкои турецки фасон акция шудагиай нигоҳ кунен ино 200 кам набудан ҳозир нархошон 150 сомон марҳамат чанд намудуш ҳастам хушрӯанд ба қувватак дарунуш як бор дарунуша нишон медиҳанд ҳам кушоди хушрӯвай ҳам мисол ва гармира хушрӯ нигоҳ медорад мана барои кӯроки кудака нигоҳ мекунен мана бинед чихе хушрӯ оба намерезона тар намешава хулас беҳтаринай сифатшам хитшам аҷоибот 150 сомон иҷара аҳамиятиян чанд моделай марҳамат нархошон ҳамаш
турецкий оригинал 150 сомон. бозори корвон даян. Инаи бо фасонш дига хеле диден. Ҳамаш я брендан. бозори корвон тарафи тилобозор байни 11 12 дарвоза 41 магазин. Яди магазинои шишагӣ. интихоби хеле зебои, анам хеле либосакои фасон, анам хеле сумкои хушрӯи турки.